салом тамошобинони дӯстру яку ширинаки мо. Инак боз ҳам барномаи вақти хониш дар меҳмонии шумост. Салом лолаҷон, салом азизҷон. Салом муаллимаҷон. Салом бачаҳо. Салом ҳамсолони азиз. Тани лолаҷон, азизҷон, Лабай? шумо оё дар хотир доред ки дар барномаи гузашта мо кадом китобро хонда будем ва ба тамошобинони азиз чӣ тавсия дода будем? Албатта, дар ёд дорем. Тани? Масалан, дар хона оташ аланга занад, агар шахси калонсол набошад, дарҳол ба телефони 01 занг задан лозим аст. Офарин. Ба оташнишонҳо асосан 3 маълумот лозим аст. Якум, макони сӯхтор куҷо аст? Дуюм, сабаби сӯхтор чист? Сеюм, номунасаб ва рақами телефон. Офарин азизҷон. Ман донистам ки агар бӯи газро ҳис кардӣ, дарҳол ба калонсолон хабар додан лозим аст. Дуруст. Офарин. Дар чунин ҳолат гугир задан ва чароғро фурӯзон кардан мумкин нест. Тамоман мумкин нест. Тирезаҳоро кушода дарҳол ба хонаи ҳамсоя бо телефони 04 занг задан лозим будааст. Офарин, ширинакони ман. Офарин. Мебинам ки шумо бисёр чизҳоро аз худ кардаед. Албатта. Аммо дар китоби алифбои бехатарӣ боз бисёр чизҳое ҳаст ки мо бояд барои бехатар зиндагӣ карданамон онҳоро аз худ кунем. хуш, агар шумо розӣ бошед ва тайёр бошед бачаҳои азиз, пас ба хондани китоб шурӯъ мекунем. Шурӯъ мекунем. Лекин муаллимаҷон, ҷон, чаро дар назди мо ин қадар дорӯҳои зиёд истодааст? Рост мегӯяд азиз. Чӣ магар давоми китоб дар бораи дорӯҳост? Ова, нигоҳ кунед, онҷо ҳароратсанҷак ҳам ҳаст. Ҳарорати маро санҷед, муаллимаҷон? ҳарорататро азизҷон баъди ба анҷом расидаи барнома ҳатман месанҷам. ҳароратамонро ҳам месанҷед? албатта ҳарорататонро месанҷем. хуш, Китоб мехонем. чӣ хеле ки шумо гуфтед, дар ин ҷо дар асл дорӯҳо хеле зиёд ҳастанд. Ва шумо медонед ки дорӯҳоро ба беморон кӣ тавсия медиҳад? Бале, духтурҳо. Офарин азизҷон. Лолаҷон, ту ҳам медонӣ? Бале, духтурҳо. Яъне духтурҳо, табибон вобаста ба ҳар гуна беморӣ духтурон дорӯҳоро тавсия медиҳанд. баъди тавсия додани духтурон беморон метавонанд ки ин дорӯҳоро истеъмол кунанд. Баъдан шифо ёбанд. офарин. ва дар ин китоби мо дар бораи дорувориҳо ва ашёҳои химиявӣ маълумот хеле ва хеле зиёд аст. Нағз биёед тестар хонем. офарин азизҷон. бачаҳои азиз, агар тайёр бошед, пас хонданро идома медиҳем. Идома диҳед, хонед. эҳтиёт аз моддаҳои химиявӣ. қуттӣ ё сарпӯши онҳоро накушоед. таъм ё маззаи онҳоро начашед. барои бозӣ ба додару хоҳари худ надиҳед. зарфи холишудаи онҳоро барои бозӣ ё об нӯшидан истифода набаред. барои шӯхӣ ба рӯй ва дасту либоси якдигар напошед. агар ҳароратсанҷ шикаст, симоби онро нағондоред. симоб заҳр аст. агар фалокате рух дод, дарҳол ба ёрии таъҷилӣ занг бизанед. рақами телефони он 03 аст. дорувори. дору барои шифо ёфтан аст. ном, намуд ва зарфу қуттиҳои дорувори ба ҳазор мерасад. бештарини онҳоро дар хона ё дорухонаҳо дидаед. баъзе дорувориро дар радио ва телевизион ҳам намоиш медиҳанд. аммо безарурат ё надониста истеъмол карданаш басо хатар дорад. баъзе дорӯҳо бадбӯй ва талханд. баъзе хушбӯй ва ширин. эҳтимоли заҳролуд шудан аз дору хеле зиёд аст. эҳтиёт аз дору. агар худро бетоб ҳис кунед, худсарона дору нахӯред. дору ва зарфу қуттии онро мавриди бозӣ қарор надиҳед.
дору танҳо бо тавсияи духтур истеъмол мешавад. доруро ба додару хоҳаракони худ надиҳед. агар онро дар дасти онҳо дидед, дарҳол бигиред. бо маслиҳат ва тавсияи дигарон дору хӯрдан ҳамеша хатарнок аст. агар надониста дорӯе хӯрдед, зуд ба калонсолон ё духтур хабар бидиҳед. хуш, лабай ягон чиз фаҳмидед? албатта фаҳмидем. акнун фаҳмидӣ азиз, бе тавсияи духтурон дору истеъмол кардан мумкин нест. фаҳмидам. ман ҳамеша бо маслиҳати падару модарам бо тавсияи духтурон аз маводи доруворӣ истеъмол мекунам. медонам азизҷон, шӯхӣ кардам. шухиёт бемалӣ. муаллимаҷон, лабай боз кадом қоидаҳоро бояд донем? бале кадом қоидаҳоро бояд боз донем? шумо ки ҳар рӯз ба мактаб меравед, албатта бояд ки қоидаҳои бехатарии роҳро донед. чӣ хел аз роҳ гузаштан? бале, бале. яъне вақте аз роҳи мошингард гузаштан бояд аз гузаргоҳ гузарем. Офарин. вақте аз гузаргоҳ мегузарем, чароғак бояд сабз бошад. офарин. дар роҳи мошингард бозӣ накунем. бозӣ накунем. албатта дар роҳи мошингард ҳеҷ гоҳ набояд ки бозӣ кунед. бале бачаҳо фаҳмидед, бозӣ накунед. ман боварӣ дорам ки бачаҳо фаҳмиданд. бачаҳои азиз, агар шумо тайёр бошед, азизҷон, лолаҷон, бале. шумо низ агар тайёр бошед, пас хонданро давом медиҳед. хонед, мехонед. эҳтиёт дар роҳ. мо ҳар рӯз ба автобус, троллейбус, мошини сабукрав савор мешавем. онҳо моро ба манзил зудтар мерасонанд. мо ҳар замон аз як тараф ба тарафи дигари кӯча мегузарем. дар як ҷой чароғаки раҳнамо ҳаст, ҷойи дигар нест. вале роҳҳо ҳамеша пурмошинанд. аз ин сабаб эҳтиёт дар роҳ шарт ва зарур аст. нахуст қоидаҳои оддии ҳаракат дар роҳро бояд риоя кунед. қоидаи ҳаракат дар роҳ. роҳро ҳамеша аз ҷое гузаред ки чароғаки роҳнамо ё аломати гузаргоҳ дорад. ҳангоми гузаштан аввал ба чап, баъд ба рост бинигаред. дар кӯча бозӣ накунед. дар истгоҳ аз қафои автобусу троллейбус гузаред. танҳо аз роҳрав ва тарафе ки нақлиёт аз рӯбарӯ меояд қадам занед. аз роҳи мошинрав ҳамроҳи калонсолон бигузаред. ҳангоми аз роҳ гузаштан ба хурдсолон ва калонсолон ёрӣ бирасонед. одоби савор шудан дар нақлиёт. дар автобус ба калонсол ҷой диҳед. баланд сухан нагӯед ва баланд нахандед. дар пеши дар наистед. аз тиреза дасту сар берун накунед. ҳамеша аз дари пеш савор шавед ва аз дарҳои дигар фуроед. андаруни нақлиёт надавед. дар миёни курсиҳо наистед. роҳравро барои гузаштани дигарон ҳамеша холӣ нигоҳ доред. туф накунед. яхмос нахӯред. об нанӯшед ва коғаз напартоед. бачаҳои азиз, лабай. лолаҷон, азизҷон, лабай. ин буд пешниҳоди риояи қоидаҳо аз китоби алифбои бехатарӣ. чӣ китоби аҷоиб. ман боварии комил дорам ки шумо хеле маълумотҳои зиёдро барои худ гирифтед. бале. хуш канӣ ки ба ман мегӯяд ки кадом қоидаҳоро омӯхт ва дар ёди худаш гирифт. қоидаҳои зидди сӯхтор, офарин. истифодаи об, офарин. асбобҳои барқӣ, офарин. эҳтиёт аз моддаҳои химиявӣ, ана эҳтиёт аз дору, риояи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ. офарин, офарин лолаҷон, офарин азизҷон. ман мебинам ки шумо хеле бо диққат гӯш кардаед. бале. ва боварии комил дорам ки бачаҳои ширини мо, яъне тамошобинони азизи мо низ хеле бо диққат гӯш карданд ва он маълумотҳое ки гирифтанд ҳатман ба додаракону хоҳаракон, ба ҳамсолону ҳамсинфони худ
мефаҳмонанд. бале дар синфи мо ҳама бачаҳо хубу китобхон ҳастанд. ман ҳатман ба онҳо тавсия медиҳам ки онҳо ин китобро хонда аз рӯи маслиҳатҳои он амал кунанд. офарин. бале офарин. Хош, азизҷон. ҳамсинфони ман нест. муаллимаҷон, боз як чиро медонам. Хош. донаи офтобпарастро аз рӯи одоб нест дар кӯчаҳо хӯрдан. яъне мо бояд ҳамеша ба тозагӣ риоя кунем. бале ва ман боварӣ дорам ки бачаҳои китобхон низ ҳамеша ба ҳама қоидаҳо риоя мекунанд. ва Албатта. инчунин ба қоидаҳои бехатарӣ ва ба қоидаҳои тозагӣ. албатта ширинакони ман, дар ҳамин ҷо вақти барои барномаи мо ҷудо шуда ба охир мерасад. биёед бо бачаҳо хайру хуш мекунем. хайру хуш мекунем. хайр бачаҳои ширин, то барномаи дигари вақти хониш. хайр